салом дӯстони азиз, имрӯз мо бо хабарҳои ҷолиб аз ҷаҳони футбол баргаштем. Дар Тоҷикистон ҷиддан фикри гузарондани силсилаи бозии дӯстона бо дастаи миллии Русияро доранд. Гарчанде ки ҳанӯз ягон созишномаи расмӣ вуҷуд надорад, ҳардуи ҷониб фаъолона ин имкониятро муҳокима мекунанд. Котиби генералии Федератсияи футболи Тоҷикистон Фурхат Ахмеҷонов тасдиқ кард, ки даста омода аст дар ҳар вақт вохӯрад ва мумкин аст, ки дар ояндаи наздик мо шоҳиди ин рақобати ҳаяҷонбахш хоҳем шуд. ҳамин тавр агар шумо хоҳед ки дар бораи ҳамаи рӯйдодҳои футболӣ огаҳ бошед ва пахши мустақими Лигаи Чемпионҳо ва дигар мусобиқаҳоро тамошо кардан хоҳед, ҳатман ба канали телеграми мо обуна шавед. Мо ссилка ба ҳамаи бозиҳои калидӣ аз ҷумла онҳое ки аллакай имшаб баргузор мешаванд пешниҳод мекунем. Фурсати иштирок дар ҷомеаи бузурги футболро аз даст надиҳед. Ссилкаи телеграм-канал дар описаниеи ин видео. Акнун дар ягон ҷо баъзур шинед, мо бошем сар мекунем. дӯстон, Лигаи Чемпионҳо баргашт ва моро имшаб як қатор тоб рақобатҳо интизор мебошанд. Барои бозам ҷолибтар гузарондани ин бозиҳо шумо метавонед аз хизматрасониҳои дӯстони мо аз 1x истифода баред. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оред. Ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. ҷаҳони футбол бори дигар интизори як гузариши бузург аст. Ин дафъа нимҳиматгари мисрӣ Умар Мармуш дар маркази таваҷҷӯҳ қарор гирифтааст, ки бо бозии худ таваҷҷӯҳи чандин клубҳои бузурги аврупоиро ҷалб кардааст. Бавария, ки бо стратегияи тақвияти ҳайати худ маъруф аст, имконияти харидории ин бозингарро тобистони оянда баррасӣ мекунад. Ҳарчанд то ҳол байни клуби Мюнхенӣ ва Айнтрахт ягон созишномаи расмӣ нест, гуфтугӯҳои ғайрирасмӣ аллакай оғоз шудаанд. Директори варзишии Бавария Макс Эберл мухлиси бузурги истеъдоди Мармуш аст, ки таваҷҷӯҳро ба гузариши эҳтимолӣ гарм мекунад. Аммо Айнтрахт намехоҳад бомбардири беҳтарини худро бо нархи арзон раҳо кунад. Клуб барои ӯ 50-60 миллион евро талаб кардааст. Дар мавсими ҷорӣ Мармуш натиҷаҳои таъсирбахш нишон дод: 10 гол ва 6 паси натиҷабахш дар 9 бозии Бундеслига. Ҷолиб он аст, ки дар уфуқ боз як харидори эҳтимолӣ пайдо шудааст: Ливерпули англисӣ, ки ба футболбози 25-солаи мисрӣ таваҷҷӯҳ дорад. Мармуш дар навбати худ орзуи гузаштан ба Премер-лигаи Англияро дорад ва омода аст ба клуби Мерсайдӣ ҳамроҳ шавад. Хуб дӯстон, ба назар мерасад, ки мо як драмаи футболии дигар бо унсурҳои эпоси мисрӣ дорем. Умар Мармуш, бозингаре ки мисли ман ба осонӣ гол мезанад, метавонад себи ҷанҷол байни Бавария ва Ливерпул шавад. Бавария аллакай дастҳояшро молиш медиҳад. Орзу мекунад, ки Мармуш дар майдон мисли фиръавни мисрӣ дар ҷустуҷӯи пирамидаи нав бошад. Аммо дар ин ҷо Ливерпул ба саҳна мебарояд ва Мармуш ҳамчун мухлиси ҳақиқии футболи англисӣ аллакай омода аст, ки чемоданҳояш ро ҷамъ кунад ва қаҳрамони нав дар Энфилд шавад. Ва дар ин ҷо ҷолибтарин чиз оғоз меёбад. Айнтрахт изҳор медорад, ки бидуни 50-60 миллион евро ҳатто намехоҳад дар бораи гузариш суҳбат кунад. Гӯё онҳо тасмим гирифтанд, ки Мармуш на танҳо бозингар аст, балки версияи нави мумиёи мисрӣ, танҳо дар либоси футбол. Чӣ мешавад агар Бавария ва Ливерпул ауксион баргузор кунанд? Тасаввур кунед, ки Слот ва компанӣ рақобат мекунанд, ки кӣ бештар пешниҳод мекунад ва Мармуш нишаста фикр мекунад: хуб, агар чизе бошад, ман танҳо ба он ҷо меравам, ки имконияти бештар барои пирӯзӣ дар Лигаи Чемпионҳо вуҷуд дошта бошад. Дар маҷмӯъ мо пешравии рӯйдодҳоро пайгирӣ хоҳем кард ва ҳоло ба Умар муваффақият мехоҳем, зеро гузариш ба клуби болоӣ мисли буридани мошин дар конкурси блогерҳои тоҷик аст. Аммо ин ҷо танҳо бо туп ва бутсиё. Бино ба маълумоти Дефенса Централ, Ливерпул омода аст, ки ҳимоятгари ситораш Трент Александр-Арнолдро дар лавзанаи зимистонаи трансферӣ раҳо кунад. пуле ки Мерсайдҳо мехоҳанд барои ин бозингари боистеъдод ба даст оранд, на камтар аз 50 миллион евро аст. Ба хизматрасонии Трент, Реал хеле манфиатдор аст, ки мехоҳад барои мубориза бо рақиби асосӣ Барселона барои унвони чемпионӣ қуввои худро тақвият диҳад. Шартномаи Трент бо Ливерпул то тобистони соли 2025 амал мекунад ва агар ӯро дар зимистон нафурӯшанд, пас мумкин аст, ки клубро бепул тарк кунад. Дар мавсими ҷорӣ дар ҳисоби Трент Александр-Арнолд 2 ассист дар 12 бозӣ мавҷуд аст ва маҳоратҳои ӯро барои ҳар як клуби пешрафта як порчаи лазиз мегардонад.
хуб дӯстон, биёед дар бораи тренд Александр Арнолд суҳбат кунем. Ливерпул қарор дод ки ӯро бо нархи 50 миллион евро мефурӯшад. Ин мисли он аст ки шумо як футболкаи кӯҳнаи Марадонаро пайдо мекунед ва онро дар аҷина бозор мефурӯшед. Аммо аз тарафи дигар Реал мехоҳад ки қувваҳои худро зиёд кунад ки барои тренд ин маблағи калонро омода аст пардохт намояд. ҷолиб аст ки шартнома бо тренд то соли 2025 аст, аммо агар ӯро ҳоло нафурӯшанд, пас метавонанд бепул ӯро раҳо кунанд. Ин мисли он аст ки дар мағоза мегӯянд ҳоло харид кунед, вагарна баъдтар мо инро бепул медиҳем. Дар ин мавсим ӯ 2 ассист дар 12 бозӣ дорад. Албатта ин он чизе нест ки аз ӯ ин мавсим интизор буданд, аммо барои як ҳимоятгар ин ҳам бад нест. Муҳимаш ин аст ки вақте ки ӯ дар ҳайати Реал Мадрид бозӣ мекунад, ассистояшро метавонад пачка ба пачка диҳад. дар ҷони футбол ҳамеша эҳсосот ҷӯш мезанад ва овозҳои трансфери як қисми ҷудонашавандаи ин динамика мебошанд. ин дафъа диққат ба Барселона ва эҳтимолияти трансфери ҳамлагари шведӣ Виктор Гёкериш аз Спортинг ҷалб шудааст. директори варзишии Каталониё Деко ӯро ҳамчун хариди афзалиятнок дар равзанаи наздиктарин мебинад, аммо баъзи молиявии клуб беҳбудиро талаб мекунад. нақш аст ки ин созишнома тавассути иваз бо пардохти иловагӣ амал мешавад ки дар он Виктор Роке нақши калидӣ мебозад. баҳо додани Роке ба 30 миллион евро метавонад кӯмак кунад ки арзиши Гёкеришро то 60 миллион коҳиш диҳад, аммо ин талаб мекунад ки иҷораи Роке дар Бетис пеш аз муҳлат қатъ карда шавад ки метавонад ба обрӯи клуб таъсири манфӣ расонад. дар ҳамин ҳол Гёкериш натиҷаҳои таъсирбахш нишон медиҳад ва дар ин мавсим дар 16 бозӣ 20 гол задааст, аммо мушкилоти молиявии Барселона шубҳаҳоро дар амалӣ шудани ин созишнома ба миён меорад. дӯстон, ман дар ҳайратам. дар Барселона ҳоло пул намерасад то дар зимистон бозингарони худро сабт кунанд ва дар ин ҷо ногаҳон мехоҳанд ҳамлагари шведиро харидорӣ кунанд. ин ба назар мерасад ки дар идораи клуб касе кашлёки кӯҳнаи Мессиро ёфта ва фикр кард: биёед Гёкеришро харем. ҳа маҳз ҳамон бачае ки бештар аз он ки ман дар як бозӣ ходдог хӯрда метавонам гол мезанад. тасаввур кунед ки ин чӣ гуна аст. Барселона дар вазъияти молиявии душвор қарор дорад ва дар ин ҷо чунин хабарҳо. ин монанди он аст ки ман ба тарабхона меравам, ҳамаи чизҳои гаронтаринро фармоиш медиҳам ва баъд ба ёд меорам ки кашлёкамро дар хона фаромӯш кардам. ҷиддӣ бачаҳо, шояд ин танҳо як овоза ё ин ки хабари фейкӣ аст, гарчанде шояд онҳо умед доранд ки Гёкериш он қадар бисёр гол мезанад ки худи худро аз шартнома харидорӣ карда метавонад. дар ҳар сурат, агар онҳо инро амалӣ кунанд, танҳо қарсак задан мумкин аст. ба ҳамин тамом боридарам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.